ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Варзигари бебохти тоҷик Нурулло Алиев оиди вохӯрии худ бо ринг анонсери машҳур Брюс Баффер фикрҳои худро бо ана ҳамин акси якҷоя баён карда чунин суханҳо навишт: дар хурдсолӣ орзу мекардам, ки ягон вақт ба UFC шомил мешам ва муҳорибаҳои маро ӯ эълон мекунад ва ин рӯз фаро расид, навиштааст Алиев. Ва дӯстон, фикр мекунам, ки қариб ҳамаи варзигароне, ки ба муҳорибаҳои омехта машғуланд, орзу мекунанд, ки Брюс Баффер онҳоро дар октагон муаррифӣ кунад ва мо шодем, ки ин орзуи Нурулло Алиев амалӣ гардид. ҳама намуд дороҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва доставка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, дороҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. Инак шаби гузашта Дана Вайт анонсҳои якчанд муҳорибаҳоро расман эълон кард ва ҳозир пешкаши шумо мекунем. Муҳорибаи рейтингӣ ва довталабӣ дар вазни сабук, чорум рақами рейтинг Ҷастин Гейҷи зидди панҷум рақами рейтинг Пэдди Пимблейд. Муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 кг, якум рақами рейтинг Умар Нурмагомедов зидди шашум рақами рейтинг Дэвисон Фигейредо. Боз як муҳорибаи рейтингии дигар дар вазни 61 кг, дуюм рақами рейтинг Шон Омели зидди панҷум рақами рейтинг Сонг Ядонг ва муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук, шашум рақами рейтинг Арнолд Ален зидди 11-ум рақами рейтинг Жан Силва. Ҳамаи ин муҳорибаҳо рӯзи 25 январ дар турнири UFC 324 баргузор мегарданд ва ҳамчунин Дана Вайт муҳорибаи асосии турнири UFC 325-ро низ эълон кард ва ин муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук, реванш байни чемпион Александр Волкановский ва довталаб Диего Лопес мешавад, ки рӯзи 1 феврал баргузор мегардад. Ана ҳамин гуна анонсҳо буданд аз тарафи Дана Вайт ва акнун дӯстон, биёед оиди муҳорибаи Гейҷи ва Пимблейд гап мезанем, ки барои чӣ Дана Вайт муҳорибаи онҳоро довталабӣ номид ва барои чӣ ба Арман муҳорибаи унвонӣ надоданд. Ҳамаи гап дар он аст, ки чемпиони вазни сабук Илия Топурия аввалҳои соли 2026 баромад карда наметавонад ва ин чиз сабаб дорад. Чанд муддат пеш байни Илия Топурия ва ҳамсари ӯ нофаҳмоиҳо рух дод, ки акнун онҳо аз ҳам ҷудо шудан мехоҳанд. Айни замон онҳо ҷудогона зиндагӣ карда истоданд ва ин чиз ба Илия албатта ки таъсир расонид ва ӯ мехоҳад, ки аввал ин корҳои худро як тараф кунад ва баъд ба муҳорибаҳо баргардад. Ман аввалҳои соли 2026 муҳориба намегузаронам. Айни замон ман марҳилаи вазнини зиндагии шахсии худро гузашта истодаам. Таваҷҷӯҳи худро ба кӯдакони худ додан ва ҳар чӣ зудтар ин мушкилиҳоро ҳал кардан мехоҳам. Ман дивизионро манъ карданӣ нестам. Барои ҳамин UFC муҳорибаҳои даркорӣ ташкил кунед ва ҳамин ки ман проблемаҳои худро ҳал кунам, пас ба ташкилот хабар медиҳам, ки барои бозгашт тайёрам, навиштааст Топурия. Ва дӯстон, маҳз аз ҳамин сабаб муҳорибаи Гейҷи зидди Пимблейд муҳорибаи довталабӣ мешавад ва ғолиби муҳорибаи онҳо барои камарбанд меҷангад. Ана оиди Арман бошад, пас ӯ навишт, ки ҳадаф ба монанди пешина аст, чизе ки аз они мост мо онро мегирем. Ҳамаи чиз вақту соат дорад, навиштааст Сарукян. Топови ҷангори вазни миёна Насруддин Имавов ва чемпиони вазни миёна Ҳамзат Чимаев оиди муҳориба зидди якдигар каме суҳбат карданд. Бо UFC хуб суҳбат кардем. Ман ба онҳо гуфтам, ки танҳо муҳорибаи унвонӣ мехоҳам. Агар интизор шудан дар кор бошад, пас интизор мешавем. Бе ягон гуна парешонкорӣ ва роҳҳои лағжон. Корҳои бузург омодагиҳои ҷиддӣ талаб мекунанд. Шубҳа набаред, ман тайёр мешам. Ман одати интизор шудан надорам, аммо ин дафъа ман маҷбурам, навиштааст Имавов. Ҳамзат бошад ба ӯ дар ҷавоб чунин суханҳо навишт: Насруддин, баъди Рамазон вомехӯрем. Ту вақт дорӣ, ки дар болои гӯштини худ кор кунӣ, додар, навиштааст Чимаев. Ва дӯстон, аз ин суҳбати онҳо фаҳмида мешавад, ки UFC муҳорибаи онҳоро баъди моҳи Рамазон ташкил кардан мехоҳанд. Ба фикри шумо дӯстон, агар чунин муҳориба баргузор гардад, кадоме аз онҳо ғолиб шуда метавонанд? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.